Ассалому алайкум пасбичкои муҳтарам, ҳамотома тинҷӣ, сиҳату саломатӣ. Имрӯза навора мо аз Обузлол мешавад, деҳаи Обузлол. Марамин корҳои кардагиҳо мо. Имрӯз чандум? Якум. Имрӯз 29 май. 29 май. Дӯстони азиз, марамин 5 камерагӣ унапенкати шудагӣ бо ҳамин чиз мо ба тренд ба гӯиман мешад. Беҳад профили ҳам бақувват, ҳам калон. Ин телефон ба майда намоиданаш мумкин. Телефони гуфтиям, бахшиш. Мана профили беҳад калон мана. Ҳамто авваҷабам фаҳмитонам мешад. Бовар кунитон. Профили калон ҳам ту мана панҷаи монам аз ҳаминҷа фаҳмитонам мешад мана. Мана ваҷаб 25 сантиметр унчукай беҳад калон. Ҳам ганда хушрӯӣ, ҳам рангашам бовар кунитон аз дигар профилҳо фарқ мекунад. Ойнаоша тёмни гуфтагӣ беҳад бо мана мезебидааст. Баъзи ҷо акун мон тёмниам мӯлта рекомендатсия намедодим. Акун баъзи касо ба маъқул каре додагӣ. Инҷа тарафи ошхонашон сафед караги инҷая желатинни худашон чӣ хел хоста бошад намехе каре додагӣ. Тагаш возина ойнаоша барои задан омадем. Ойнаоша мана бовар кунтон мана овозша бин. Мана ин шақар шухура гӯш кунтон. Мана ҳозир тагошам мезанем. Инҷа танӯрхона ва кухни. Мана дӯстони азиз, инҷа сафедаш ки кара додим. Сафедашам беҳад хушрӯ профила бовар кунтон. Ганда хушрӯ профил. Ин ҳозир ойноша мезанем как палош накара. Ин профили анҷа бинтон ана чӣ хел сифат якум дараҷа ба нигоҳ мекунем. Сифат ба эътибор метим. Сифат ба мана дӯстони азиз, ман баландӣ ба истодам. Акун инҷа баланд инҷа ман амиққа баландӣ ба истодам. Ба ҳазур кушода пӯшта наметонам. дӯстони азиз, инҷа як шика туркаш мондааст. меҳнатҳошон роҳат шавад. ами акома акун аз даст омадана ганда хушрӯ кара додем. дӯстони азиз, ҳамин чиз ин якунум тавоқаш. ин дара ягон мебел медароранд, лебой чӣ мекунанд, амихе кара додем. ин ҳавлиҳошон ҳам бо мана базеб шудааст. маихе гулое ки вай коридагӣ мана ин хел бо ин аҷоиб. як ҳавлиям як нигоҳ кара мана ба майда як ҳавлӣ бошадам. як кавути зор кара мондагӣ. ҳама чи коридагӣ. дӯстони азиз, ин бачаҳои худам. як ҳавли чишонам як наборча кунем. ҳама хел гулҳо ҳаст. дӯстони азиз, анаку ина ҷои таърифаш нест. дарун торик будан ба ман шомба ва иша нишон дода наметонам. даруноша трезҳои кушода пӯшиша. дар мана овозаш. ҳама вақт ҳамехел. сифат муҳим. аз бозори баъзе одамо чӣ фарқ дорад? фарқаш беҳад калон. ин профила бозор ба истифода бурда намешавад. ин қимат профил. рангаш намепарад. бозори ба албатта ҳама вақт арзонаша мезананд. ин бозори кати ин заказноя фарқаш
беҳад калон ҳама тарафа ручку то ручкаш аз оҳанаш сар кара тамоми чизаш фарқ дорад. беҳуда худотона саротона дар накунонед, ҳама тарафа фарқ дорад. бовар кунтон болоҳо мана як хел кереги болоша респон кашида задаги дӯстони азиз, мо он ҳаминош бем аҳамият метим оянда ба ҳамин одам азоб накашанд. мақсад ҳаминош ба беҳад эътибор метим. зазорои дар ба нигоҳ мекунем. мана беритон аз боло, мана аз боло меин поён меин зазоро ин дар мана ҳозир худаш ҳам то истодааст. анамунаш ба эътибор сахт додан дар кор ки масалан шоф намонад, дар культура нашинад, хушрӯ нашинад, анамихел шофҳои бенур мешавад, мустаҳкам намешунонанд. анаминош ба эътибор додан дар кор дӯстони азиз. хай якта лайка мемонем деҳаи обзулол